ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи вабаракатуҳ ба ҳамаи мусалмонҳои рӯи дунё ва ба ҳамаи он касоне ки моро гӯш меандозанд тамошо мекунанд субҳи имрӯз рӯзи ҷумъа субҳи ҷумъа ба ҳаматон муборак имрӯз тамоми мусалмонҳо ба намоз меранд гуноҳҳо якдигара мебахшанд даин рӯзи ҷумъа беҳтарин рӯз аст имрӯз ва ман мехостам ки як саловотхонам дар бораи пайғамбар мон кадоме ки гӯш меандозад савоб мегирад агар шумомтооне азёд кунем хона намина махсусан бисёртар барои занҳои мо ин вай аст бояд ки донам хонам бисмиллаҳи рроҳмани рраҳим бигӯям бар расулаллоҳ салавот барои фазлу афзуни тоат барои қурбати халлоқи ҷаннот барои рафъати фазлу мақомат барои ҳалли ҳар матулубу ҳоҷот бигӯям бар расулаллоҳ салавот бигӯям бар ҳабибуллоҳ салавот бар ҳар маҷлис ки бо ёроннишинем ҷамоли ҳамдигар шодон бубинем зибоғи маърифат гулҳо бичинем агар ҷӯяндаи роҳи яқинем бигуембар раслаллсаавот бигӯем бар ҳабибуллоҳ салавот барои ин ки ҳар тоат пазирад чароғи маърифат дар дил намирад аз рои гавҳари имон нагирад муҳаммад рӯзи маҳшар дастгирад бигӯем бар расулаллоҳ салавот бигӯем бар ҳабибуллоҳ салавот محمد خاصی درگاهی خدا شد محمد دافع شرق و هوا شد برای خلق عالم رهنما شد مریضی درد اسیان را دوا شد بگویم بر رسول الله صلوات بگویم بر حبیب الله صلوات با ما پیغام حق ارسال بین مود тариқи роҳи истиқлол бинмуд ама расми кӯҳан поймол бинмуд зи ҳақиқат кофиронро лол бинмуд бигӯем бар расулаллоҳ салавот бигӯем бар ҳабибуллоҳ салавот расули ҳақ араб бошад аҷаб нест ки ҳар миллат асазои ин урубат нест чу ман қавбат далели роҳи шаб нес рамӯзи кори холиқ бесабаб нес бигӯям бар расулаллоҳ салавот бигӯям бар ҳабибуллоҳ салавот чусиддиқ ёри ӯ шуд бо сафо шуд مرمجموعی عدل و وفا شد هم عثمان جامعی حلم و حیا شد علی خود معدنی جود و سخا شد بگویم بر رسول الله صلوات بگویم بر حبیب الله صلوات چراغ دین اوبون بودن یاران همه در راه شرعش جان سپاران همه بر مسدنی دین شهر یاران خصوصا بو حنیفه با حزاران بگویم بر رسول الله صلوات بگویم بر حبیب الله صلوات зи ҳақ нақош мехоҳад шабу рӯз ки бошад аҳли ислом шоду фирӯз и зи ҳулқи мустафову бахши пирӯз миёни халқчун моҳи шабафрӯз бигӯем бар расулаллоҳ салавот бигӯем бар ҳабибуллоҳ салавотақин буд салвот барои пайғамбар ман да ин рӯзи саиди ҷумъа ва рӯзи хайрам ҳаст ин рӯз бисёр одамо дасти хайр мекунам мутобиқи фармудаи расулаллоҳ сали аллоу алайҳи васалам агар касе чизе надошта бошад ки садақа кунад пас ин дуруди шифоро бисёр бихонад дуруди шифо ин аст аллоҳумма сали али муҳаммадин أبدك ورسولك وسلي على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اگر انك مثل سهر روزة جمعه چان مرتبه بشم تکرار کنه اینم دروی صدقه است صدقه شما قبول می شود و بسیار تر در روز سعید جمعه سوره کهف خواندن سوره کهف ایات نبروره кадоме ки занҳо метонен сураи каҳфа хонда дар рузи саҳари ҷумъа хонен сураи каҳф ибора аачанд панҷ варақ панҷуним варақ ба фикрам метонед ки ай бегаҳипаншан рӯзи панҷшанбе бегоҳи ҷумъа якду варақша хонда монед вайша саҳари ҷумъада хонед агар арабия кадом наметонад китоби қуръони тоҷики қати хонанд савобай агар ки китоба ки надоранд хонда наметонанд гӯш кунен сураи каҳфа ҳар рӯзи саиди ҷумъа монен ҳози интернетбиср гӯшмекунанд телефоноамонен сураи каҳфа гӯш кунен савоб мешад то ҷумъаи дигара фариштаҳо малайкҳоҳама дар чизи ам одаме ки сураи каҳфа мехонанд дуо мегаанд дар ҳаққ ам одам нигаҳбон мешандам одама